Assalomu alaykum. Я заказчай майдаи дига ишам ваҳдат мерава. Эҷада последний 9501 гибридшо последний парча 9501 тамом шуд. Касе ки мақсад мепурсанд чие чӣ мегӯянд, қаламчаш мондагай чиш неста, кучаташ тамом кардем. Кучатои дига эфтен чи шантон эмякшон ҳамашон ҳастай. Анами кучатоя ино 9501 анами хе кучатои бақувват ҳамашон свежи. Ани 10 тона дига чӣ мегӯянд, ФТЕ мегӯянд. Марҳамат, касе ки дар ҳамин қаламча дар кора, қаламчаи сезони қаламча уҷа сар мешавад, дар супас мо худмон сар мекунем, нест задана. Касе ки дар ҳамин қаламчаи нест задаашон ҳам дар кор бошад, мо дар обязательно муроҷиат намоем, чанд то ки бошад дастсафкаш кити ҳамаша рӯй мекунем.